ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро ҳамаш мошинои боркашанд. мошинои боркаши фурӯшӣ арзони қимат, нав, кӯҳнав, ҳамаи намуд ҳастак. бародарои азиз, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. аз шумо ҳам хоҳиш ядона лайки бобигира биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо баҳри шумо пешкаш менем. шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ман дар рӯи экрана бигиред, равон кунед. баҳри харидорӣ мо иншоалло пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон боша. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. ина бародаро грузовик ре 500 соли баромадаш 2007 солҳай қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. мотор 100%. қатиш коробкашам 100%. нархша 255 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами кам аз фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. грузовик мерседес бенз атеко 823 соли баромадаш 2006 сол. состояниш 100%. коробка, мотор, ҳама чизаш 100%. 20 рӯз шидагӣ растамошкаш кардагӣ бародаро. ҳамаш 100%. ина бештар маълумот дар рӯи экран ҳамаш нависдагӣ бародаро. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархша 130 000 сомонӣ гуфтагия ки бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. 130 мега бо савдо карда мешавад. касони харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой хондай портер соли баромадаш 2004 сол. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама чизаш 100%. харидори аниқ бошад бо муомила мешавад. ина бародаро мошина худом бигинед. қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ ҷиликӯл. нархша 50 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашуд ин портер фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳои телефонаш дар рӯи экранаи занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат занг занед бародар. грузовой мерседес бенз атего соли баромадаш 2000 солай бародаро. қарор дорад дар шаҳри ҳисор. дата акломатри нав дорад. документош нав кардагиян. то 1/11 2021 кардааст документоша. расход камай дата ҳамитарияй бародаро. ҳамаш ин мошина чӣ хеле дида ин 100%. ягон камбудӣ надорад гуфтагияй. нархша 120 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовой танген соли баромадаш 2006 сол бародаро. қарор дорад дар шаҳри душанбе. мошин и танген дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтагия ягон айб надорад. ҳамаш 100%. нархша беҳад арзон мега бародаро. камасрафай 19 000 сомониш мега. хай на состояниша худом бинед. корфармидагия 2006 солай хеле вақт шидагия бародаро. 19 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре нашудам танген фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовик хаво соли баромадаш 2011 солай. 2010-2011 бародаро 6 дона ҳай. ҳамитари шумо дидаеси ҳамитари 6 дона ҳай. дар ҳолати хубан, ягон камбудӣ надоранд. ҳамаша мефурӯша. нархошу 240 000 сомонӣ гуфтагия бо мумкин арзонам шава. 6 дона яхелав бо я намудигаш сирхай чанд намуд дора бародаро. бисёраш ҳами сафедай. состоянишу 100% гарантиш қатъия мега. касони харидоре нашуд ин мошино фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. самосвал хаво соли баромадаш 2010 сол. қарор дорад дар шаҳри душанбе. мошин навай дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 моста мега. 4 моста ҳай. 2 дона ҳамитари мошина инш сафедай бародаро. дигариш сирхай. ина дар довоми ҳами суратош бо ҳаста. инаи дигаришай. нархоша 310 000 сомонӣ мега ё наван. намедонам ай ҷой овардагишо наван. состоянишу 100%. 310 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касони харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовой кия бонго
соли баромадаш 2006 соле бародаро. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 6 баллони нав пачка дорад. пусидагӣ, кафидагӣ, задагӣ надорад мегам. мотор, коробка ҳамаш 100%. қарор дорад дар ноҳияи вахш. нархша 59 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. Ина бародаро 59 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Mercedes Benz 1848, соли баромадаш 2008 соле бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. автомат коробкаш ягон камбудӣ надорад. растамошка нав кардагия бародаро. 25 ё 30 рӯз шидааст ай Европа овардагия бародаро ҳамин мошин. нархша 365 000 сомонӣ мега. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ай 365 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Daewoo Labo, соли баромадаш 2005 сол. дар ҳолати хубе бародаро, мега ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархша 40 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. беҳамд камасрафай бародаро, ҳамаш 100%. бензинай ба фикрам ё бензиниян. беҳад камай расходаш. ягай моторушам тария бародаро 40 000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касони харидоре нашуд ҳами фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик DAF 2000 соли баромадаш 2009 соле бародаро. дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳисоб рафтагӣ, ҳуҷҷатҳои ҳарчӣ дорад. коробка механик, ҳамаш 100%. срочно фурӯхта мешавад. пул дар коршай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 300 000 сомонӣ мега бародаро. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашуд ҳами грузовик фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. грузовик Hyundai Porter, соли баромадаш 2002 сол. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш состояниш 100%. қарор дорад дар шаҳри Исфара. бародарои азиз, нархша 48 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ина бародаро Портера хитон бинед. состояниш мега 100%. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш аҷоиботай. ай 48 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашуд ҳами Портер фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. Mercedes Benz V201, соли баромадаш бародаро 1997 солай. қарор дорад дар шаҳри дар ноҳияи Аш бародаро. сӯзишвориш дизелнияй, кузоваш фургон калонай, объём мотораш дай, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ гуфтагия надорад. нархша 45 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад гуфтагияй. ина бародаро, касоне ки харидор бошед я нашуд ҳами фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой Газель, соли баромадаш 1996 солай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳамаш 100%. бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархша 25 000 сомонӣ мега бародаро. беҳад нархи арзон. 25 000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед я нашуд ҳами Газел фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро. 0215 қати занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. грузовик КамАЗ, соли баромадаш 1991 солай. КамАЗ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ гуфтагия надорад. балоношам наванд. мошинам хитишам созай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 68 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. 68 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре нашуд ҳами КамАЗ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Зил, соли баромадаш 1985 сол. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нав мотор кардем.
ҳамаи чизша 100% карда мега ягон камбудӣ надорад. Баллонҳо 6 баллони нав дорад, яксола ҳуҷҷат дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 50,000 сомонӣ мега. Бо савдо карда мешавад. Касони харидори рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Бародарои азиз, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Худо нигаҳбонтон бошад. Ҳазор раҳмат. Як дона лайка фаромӯш накунед.